Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Не гуфтам, ку, буваҷон, ягон худтон баҳона ёвед. Ҳа, майлаш, ба вақт мерам. Ҳа, тинҷи бидие? Не, тинҷӣ не. Чо кард? Хонава ҳар рӯз завучи омадааст, мана ҳозирам омадааст. Я шумо намефисонед завучи. Ҳама телефон кардам, мебувад. Ҳа. Завчи омада бошад, дие моши чавар кардам мегирим, а? Ман ҳоли якун ҳоли намегирам, де, ту амбу бекор пеши роята набандам, амбу ту бахтата ё майлашми. Ман хафа намешавам. Самое главное, ту хушбахт шави шуд, майлашми. Хая, хушбахт шав. Ҳолиама хеми мана любой касб шокадам мегирам. Алло, буваҷон, ҳозир завучи омад ку, ҳама ҳам гуфтан гирид. Ҳа, ҳа, аниқ, ман бужа фарқаш не. Мал марас. Ҳа, майлаш, бачаҳо биям, гӯ, ҳамашон биё. Е, Санҷар, дурустми, нағз бите? Брат, хай. Туя дидагим нағз шуда. Як кори нағз кардам. Не нағз, не, кори зӯр кардам. Чо кардӣ? Ки ба гӯм гуфта ӯ кароса будам. Девушкам айку, дия, пранк кардам. Пранк кардӣ девушката? Чӣ хел пранк? Хонагиро завчигӣ фирсондам, хонаш бею. Ҳозир бо хонаш биштиям суҳбат каросиям. Ин гуфтам, ки худаш бе дия, гуфтам, ман туя гирифта наметонам, ҳоли, гуфтам, пеши роҳата нагирам. Шавар кардан гир, бахтата ёби беҳтар, де, гуфтам. Ин ва ёби телефон кард, розӣ ман мегӯяд ҳозир. Сарада ман ку. Зӯр пранк кардӣ, лекин вай зиқ мешавад, де. Не, не, зиқ намешавад. Телефон шудост. Зиқ намешавад. Ҳа, девушкат ми? Не, не, бувам ҳозир. Ҷавобашо вай ҳам гуфта бошад, ҳозир мегӯяд, ҳам гуфта. Алло. Ҳа, буве? Ҳа. Чӣ хаёлиам наёфтӣ? Ҳоли нарафтӣ ту? Адреса шоядат биромад? Баъди ман СМС мекунам. Ошно. Ҷими? Ман рафтам. Вай дига завчиё ба ҳам гуфта фисон. Ай, дав! Ман дие нағз буда, дурустми? Ҳа, нағз, дуруст. Шумо дурустми худатон? Ҳа, ман нағз, нағз гаштиям, ҳа. Чӯ телефонтон намебардоред шумо? Нашуд, ёхи, на башта натонистам, дидини. Мана набароштӣ, ман шавҳар коса. Чизе? Як рӯз телефонам набардорам, шавҳар кадосими? Ҳама хел шуд, завучи омадам, ту шо кадосам мана. Ту ҷинними қойди, як рӯз телефон набардор, ҳамиққа мегаштима, мо ҳамиққа гаштагим, ҳамиққа нағз мебинима, чӣ хеле? Чӯ намебардори телефонама? Дидида, ман телефон кадосам, чӯ намебардорӣ? Ҳа, нашуд, охи, экрана шикастагӣ буд, охи, ман чӣ хел мебинам? Устоба додам, дидина, ҳамин саҳар гирифтам, я? Адо уже бевақт шуд. Ман уже шавҳар косам, мана шавҳара. Ҳамин декун, ошно, тақдир, де. Дина мо заявление додем ЗАГС бе. Ту ҷинними, як рӯз набардорам, шӯ кадосим уже? А чо кунам ман, я? Ман ак ҷо додам, шумо як рӯз намебарошт. Ту вообще беақл будӣ, де. Як ду рӯз набардорам, агар бачат ки меомдид инҷа бе, шавҳара дисуста. Раве. Дадош, А? Египет ба айку горячий тур бромдаст. Намери ман Наврӯз ба. Чӣ ками? Кала тайми? Египет бе вай сол нарафтагӣ будем. Имсол Дубай ба намерем, занай. Соли оянда айку вай ба Турция ба намерем. Чӣ хушҷон. Сони бо як сол гузаронда Тайланд ба намерем. Зӯро, дадош, ҳамин айку як бор ҳамин Малдивиям наравем. Зана, уроба як бор Малдивиям намерем, равана. Раҳмат, дадош. Лекин қизиқиё, занак. Ҳаётомба як бор оила шуда айку ҳамин Америкаам намерем. Рост гуфтид, дадош, ҳамин як бор ақло ҳаётамова Америкаям нарафтам дакорам. Шуд, тамом. Рафт. Чой дам. Хай, Маҳинахон, нағз чаздима? Нағз Чақстем. Аку мана худтон хабаратон ҳаст ку, дина хонангиҳо рафтагӣ будан хонтон ба. Имрӯз як ҷавоно вохӯрам гуфта будам, мана бу вохӯрдем де акун. Ҳамба шарм надоред дар бораи ман акун ягон чиз интересный бошад пурсид, мо бояд якдигармай фаҳмем ку. Ҳа, ябо мана худатон гуфтади чӣ? Дар бораи худам не? Ҳа, дар бораи худатон. Ҳа, ман гӯед, ман бачаи нағз кор мекунам, кӯчагардӣ намекунам. Ман бачаи идеальный гӯемам мешавад. Масалан, нос, сигарет, арақ дур мегардам. Ошба ҳамту мераму сразу мебиём гӯед. Ҳечи кӯчаба лишний раз намегардам. Умуман духтарое нигоҳ карда гап назанед не. Бамник не, ман духтаробе нигоҳ намекунам. Масалан, ами оилам, оили худам. Тамом. Дига лишний ҳечи не. Нормали пул меёвам, мошинам ҳаст, хонам ҳаст, корам ҳаст, пулам ҳаст. Ҳамба идеальный одам ман. Ягон хел камбудӣ нест гӯемам мешавад. Ман ба шавҳар кунед, расо зӯр мешавад. Рости гап, ман ҳамихел шумо бо ин шавҳарро орзу мекардам. Ман фақат мекуфтам, намеёфтам. Нағз, нағз. Мана ку фаҳмам ки шумо ҳамон шумо. Ман ёфтам. Лекин гуфта монам, якта минусам ҳаст. Агар ҳамон минусро қабул кунед, оиламо нағз мешавад. Ягон бор ҷанҷол намешавад, ҳама вақт хушбахт зиндагӣ мекунед. Чӣ хел минус? Қабул мекунед меохӣ? Ябо гӯед? Не, агар қабул кунед мегӯм де. Ҳа, хуб, майлаш. Қабул мекунед, а? Ман якта минусам ҳамин ки дурӯғ гап мезанам. Яга кунед дурӯғ гуфта меистам. Агар ҳамин минусро қабул кунед, идеальный чёткий оила мешем. Майлашми? Бирахтем мешавад. Як чанд сани медам. Семечки супер мехӯред ме? Малаш де. Шуд, шуд, шуд. Нағз чағздима? Ҳа, мешавад. Чӯ бо феълат омдагӣ? Чунки апуши шумо ман дурӯғчӣ шуда гаштиям. Ҳар рӯз хонангиёма дурӯғ гуфтосиям. Ким бе дурӯғ гуфтоси апушти ман? Дадом куҷо рафтосигӯн, пеши дугонам ба мегӯм. Вам а куҷо омдосигӯн, а дарс омдосиам мегӯм. Аком ба дурӯғ гуфтосиям ҳар дафъа. Ақа завчӣ намефисонед, ҳама қа вақт мегардим. Ха, ини ту чӣ не? Ман ҳам дурӯғ мегӯм. Ким ба шумо дурӯғ мегӯӣ? Е? Занам бе? Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».